салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. худованд ҳамеша сарбаланду хунобод бошем. хостем имрӯз камакак мантӯ кунам барои кӯдакои ман нағз мебинанд мантӯя. ман рафта очаҷон ма хабар гирифта омадам. бисёриҳо навистанд ки дар ҳаққи бефарзандо дуо кунед ки худованд ба мисли шумо фарзанд яшонад. ай даргоҳи худованди меҳрубон дуо талаб мекунем ки ҳама он занҳое ки бефарзанданд ба муроди мақсадшон бирасанд. бисёриҳо дигар навистанд ки шумо дақиқ нестай, шумо иқа гӯспанд доре. рости гап аввале ки омада будам қин буд, баъд оста оста одам омӯхта мешавад. ман ки дар шаҳр калон шудагиам метарзидам, рости гап ба ҳамин гӯспанд метарзидам. ба оста оста омӯхта мешавӣ, бо дӯстшон медорӣ, бо бачача мекунанд ранги бачаҳои худа дӯстшон медорӣ, меҳрубонишон мекунӣ. анами хел ман наметавонам ҳама ия нависта дар уҷа, бисёри бад мешавад. хостам ҳамин хеда саволотон ҷавоб диям. анамихе ман мантуома печондум, анамихе гӯл мондум. иншолло ки паза нишон метим ки хеле чӣ хел мебиёяд. дӯстони азиз, мантуи ман тайёр шид. анамихе омад. бачакои ма дар иштиёи таом. ана пиёзаком калон шидиян, беҳад хушрӯ шидиян. запас бошинондагиям. ма беҳад пиёзи савза нағз мебинам. дастгирия фаромӯш накунем. блоги имрӯза ба охир мерасонам. боқӣ дар паноҳи аллоҳи меҳрубон. рӯз ба хайр дӯстони азиз, ман қадди шумо хайру хуш кардам. дидам блог камакаки бад шуд. хостам ҳар рӯз ман ана ҳамин вақтои ба чӣ корҳо машғулам камтарак ба шумо нишон диям. ҳар рӯз анами вақтҳо микаҳоя и каҳо анамихе ҳамаш чӣ хеле ки мебинед хушрӯ метавад, лекин ё осон гирифтаншон осон нест. анами оҳане ки мебинед, анамия мо зоғнул мегем, намедонам шумо чӣ мегем. анами оҳан кати анами каҳора ман меканам тайёр када. анамихе ҳози анаёя тайёр кадагиям. саҳарӣ тайёр кардам. ба гӯспандо метиям бо барои паго саҳар ма бо анами палаткая гирифта анами каҳоя меканам. азбаски ҳаво хунукай ки баҳор даболаи ё борон боридагиай ё ях мекунанд ва вилае ки амо паншохе ки бояд бигирӣ вообще невозможно ёра гирифтан. фақат ба анами мешава гирифта. ма картошка додум шона, ҳози каҳ метим шона. бо чӣ гуфтаниям, анами ҳавлие ки мебинен, ҳавли ма ҳама вақт анами хелай барф меборама. ҳама анами ҷоҳоя анами хема барфоша тоза мекунам. пеши хона, пеши гараж ки шавҳарам мебиёянд дар гараж мошиншона мемонанд, пушти дарвоза перви очеред то тамомшавии анами тунукаи деволие ки мо дорем
то анамиҷая таза мекунем ки анами пеши ҳамида ана ки бидеста боше колодец яма дорему то анамиҷаяма тоза мекунам. Инами тозаяй ҳама вақт анами гараҷи мояй анамиҷашта ма тобистоно анамиҷадама вай мекунам. Да алоб ош мепазм алкод мекунам анамитаи нависагда беҳад зебо мешавад ҷоҳои мо да тобистон и пеши хона беҳад мешкуфа пиёз мешнами ҳами хел мешад борон меборад як дамда пиёз баланд анами пеши хонае ки анами сментаки ма ленкияй анамиҷада ма фақат гашт укроп мешинонам ҷами ба ҷои гул ма бисёр гул шинондум ҳами бузое ки бисёр таваллуд мекунанд ҳамаеро ки ма шир метиям баъд тобистон дар ҳами рӯи ҳавлӣ мегарданд гул намешад гула тез бузо мехӯранд ба ҷои гул ман фақат ҳами гашниш укроп пиёз райҳон мешинонам. анами хе духтаро анами пеши хонаи ма да памятник ҳастай да иҷа праздникҳои урӯсо мешавад ё отмечад мегиранд 9 мая дарахти сев ҳастай да иҷа чанд намуд иншоаллоҳ ма ай баҳор ҳамаша ба шумо нишон метиҳам. анамиҷа бо пушти и оғӯлҳои зимнӣ монанд анаи стайкоҳои летнӣ монанд амҷада гӯспандо тобистон бӯянд свободна мегарданд анами даре ки мебинед ай ҳамиҷа ма ёра пода мебарам анами через дуринги лес мебарам пода ай уси мебиёяд стада ҳаиҷа ма як стучат мекунам метием ай сар то бегаҳа гӯспанду бузо да пода мешавад тобистон тамоман ма вақти бекоршавӣ надорам ҳами бомдода ки хондам авқоти обед ма уже ма сразу тайёр мекунам барои кӯдакома ягон намуд каша тайёр мекунам тамом да агарот медурам барое ки ма ягон бигем хизматгор ёрдамчӣ надорам ма худмутоқа модар кати сета фарзанд шавҳарам кор мекунанд алафи картошка мечинам алафи пиёз мечинам хушова мекунам кедман кати хумончи хеле мегем чабуқак мекунам ҳамаша ма худам мекунам фақат чинданшам то ҳатора нимша худам чиндам нимша шавҳарам камтар ёрдам кард иҷа ҳама ба трактор мекунанд яки мо худам мекунем анами калони агароти маяй анамихе анамиҷа 30 соти заминай ҳамаш картошка мешавад ҳамин соли гузашта мо 7 тонн ай анамиҷа картошка гирифтем анамихе ҳозир ман чӣ хел бо каҳоя гирифта барои саҳар ма тайёр мекунам шумода нишон метиҳам анае каҳое ки кам анае ҷодама мондагиям вақте ки ай исын ма медурам ай пешим ҳамаш ки медаванд ма камаки амиҷа мепартам ки нимаш машғул шава ҳамаи ки медаванд ма дига ҷои рафтгарди ма намеёбам дилам намешава бизанам шона барои ҳамиқа ҳамихе фиреб мекунам шона камакак картошка хурдестиян анако ҳозир каҳ метиҳим шона хеле гуфтам тамошобинони азиз анами каҳама ба анаму зоғну кандам рости гап як 20 минут дама анами қадара кандам ҳамаша ба анаму оҳан макандагим ия на ба даст
на ба вилла мо паншоха ки хидмон мегем невозможно гирифта. Фақат анами оҳанкати мегирӣ, анамиёра ма кандам барои саҳар ма тайёр кардам. Анами қадар ка мада пага то бегаҳ мебарад. Ҳамика то баланди анами забора буд. Дар як моҳ анами қашид. Ика кӯ соли гузашта дар пеши анамо арчоҳо буд. Дута анами хекаҳои бисёр буданд. Соли гузашта ака чихар нав деревня омадагӣ будам. Як 4 сол шуда мегаем. Нав омадагимда ҳозир ҳамо правилои қонун қоидаҳои қишлоқа намедонистам. Баъд аста дидем ки ҳами одамо каҳора мебиёранд, ҳамиха дар пеши дарошон мемонанд дар мо тобистон. Соли гузашта ай анамуҷа ман мекандам, бо ай ҳамуҷа мекашидам. Бо саҳаре мехастем ки барф бордаги ай ҳамиҷа то ҳамуҷара ма барф тоза мекардам барои рафтану омаданам. Баъд мекашидам. Ана имсол худо ба шукр худованд ақла худаш дод. Анами ка ҳама трактор ёфта овардам. Анами пеши оғӯра тайёрат мондем. имрӯза влога ба охир мерасонам. раҳмат ки дастгирӣ кардастед. раҳмат ки видеоама тамошо кардастед. худованд ҳамата ба орзу мақсадҳотон бирасона. марам ҳамчунин боқӣ дар амони Аллоҳи меҳрубон.